ассалому алайкум бародарои азиз тамошобинои канали мо. умедворам сеҳатманд бошед, тандуруст бошед. рости гап хеле вақт шуда буд суҳбат накарда будем ҳамроҳи шумо. ба ҳамин хотир хостем як видеои кунем ки ҳамроҳи шумо суҳбат дошта бошем. имрӯз 6 ноябр рӯзи сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳамаи мо ва шумо муборак боша. як дарахти хурмо дорем. мақсад ки успед накардем бичинемш. майно атака карда хӯрда истемаш. бо ба ғайри майно бо як группаи дига ҳам пайдо шидагиай. ҳар бори ҳамин як хурморо данашда пур мекунам. ҳозир хурморо мечинем. баъзе хурмоиш ки навдада бисёрай қайчи қати мебирем, хша мегирем. кора сар мекунем. ҳамроҳи шумо хурморо мечинем. дӯстои азиз гуфтем ки баъзе навдаҳоро ҳам хеле сета зиёд боша, сета чорта боша қайчи мекунем. хурданӣ меоянд дарав. ираби чӣ хел хурдан. бия вақт нашид корубор хурморо барвақт начиндем. иравин мегиранд чӣ хел мехӯранаш. мегӯй ки кадом мардаки калоне биромадааст, фурт кашидааст, хурдааст шу. борон кард, қариб 2-3 рӯз борон борид. хоки болои ҳамиё тоза нашид. мебирем ба воситаи ҳамин чангак ба поина мебарем. ин хел мегирем. ай поин оҳана усака ки назана подда нажиқа. ай поин шаҳрия хшои хурморо мегира. ана хел гирифтӣ. офарин. хел меканем. хшои калон калоншо ҳам хеле мегирем. ираби хурдан иҷоша меоя. ба ибораи ба лафзи кӯчагӣ бигем, иҷара меояд ҳамун парандо кит мезанане. кит мезананд, сурох мекунанд, мехӯранд. ози ина чангак да. ҳозир як бор у тараф бира ки назанад яки. нағалта бизана маи биткуна. рафтӣ. ина ина чангак қатияй. гирифтӣ. ку нишон битӣ. хшай калона ку хурмои ба мазай. тайш наки мешкана навдош наканшун. бифорат бихӯ. намефорат. сер яъни ҷарабин ҳамин паррандаҳои бигем тайёрахир кадамеш бо ай ҳамада зур будааст. иҷа хона кардааст ки мева пешимда мехӯрам. хонаша вайрон намекунем, лекин мевора ҳамаша мечинем мегирем. меоянд паррандаҳо боз мегрезанд, мераванд. мебинанд ки иҷа аллакай соҳиби хурмо пайдо шидагиай. донадоноша сатилда мегирем якта якта. хеле хушои калона. тари хушои калонша қайчи мекунем.
کار تمام. این نودش نچیندیم، گذاشتیمش برای پرنده را، پرنده بیای بخوره. دوستای عزیز، خرما را ما چیندیم، تمام کردیم. 7 سطیل شده. اینقدر خشه. قریب 1 سطیلشه اشر دادیم، همسایه دادیم. خیلی دیگر شکرانه پروردگار. دیگه اینا را از ساز باز میکنیم، بعد ما آیسته آیسته استفاده میبریم. در امان خدا باشین دوستای عزیز. خدا نگهبانتون باشه. در ویدیوهای آینده وا میخوریم.